салом дӯстони азиз, хуш омадед ба магазини мо бародаро. Мо ҳозир шумода куртка нишон метавонем ва футболка рафтем. Бародаро, аз ин ҳаминҷа сар мекунем. модели нав овардагиан. нигоҳ кунед. курткаи ҳозирапӯша. агар маъқул шуда боша, як та лайк бизанед, фикротона бинависед. курткаи весенниш мегӯянд, баҳорӣ, яъне ҳозир мепӯшиша. Ин камтар зимистона, и ҳозирапӯша кайтона какая. Нархиш 2500 рублей бародаро. Замок хатяйна. Хойдави сабу какая. Мепӯшиш дам мегири. Бо ҳастаи дигар намудош. Ин иҷада бурукои ҷинсоа. Ҷинсоро арзон кардаган 1700 1200. хай ҷинсоро дидем спартикта 2000. ҳастаи қиматош 5000. Инишам 2000. Мероем футболкаро сёнка мекунем. нигоҳ кунем футболкаро. Инаи турецкия 800 симай. Инишам турецкия 800 симай. Инаиш 790 симай. Ина бо поёна нишон дидем. Ина поёнда ҳаста арзонош 690. Инёш 400. ишам 400. ана рафтем чизоро нишон медем. куртвора. нигоҳ кунем куртвора. 1200 сим остин дароз. Инишам ҳамон хелай. Инишам ҳамон хелай боиш галстук дошта. Иниш 1100 сим. Дастош дароз. курти сафед барои зангирӣ. курти дароз барои туй рафтан. нархиш 1750. фасонай кнопка хатия. ишам ҳамин намудай. бочи дайҷа. бочиро нишон тонтун. ина брижои фасон. однотонни. нархиш 1750. Россия мебурораша. рафтем кроссовкиро сёнка мекунем. лайкоро бизанед. бародаро, лайкоро зада бошен, ай бораи кроссовки сар мекунем. 1850 да фурӯш. кроссовки беҳтарин. мепӯшиш худаш мерава. бо меояд. кадомшон инаирам 1800 сим. сабу какая. мепӯшиш худаш мерава, дига намеояд инаки. ҳаста кожа 2800. кожа зато. ҳастаи адидас 2500. адидас. замчивия. ҳастаи ной баланс 2800. туфли кожа барои одамое ки пошон паҳмай. нархиш 2300. кожа зато. бочай даҷа нишонтонтун. ина фирмаи найкай сабу какай. мепӯшиш по дам мегира. бародаро, агар видеои ма шумода писанд омада боша, лайк бизанед, дар канал подписаться кунед. баъд охир гуфтанем ки ини рақамҳо ватсапи моя. занг мезанед. мо каналҳои фурӯшӣ дорем. каналҳои мо 300 подписчик сар мешавад то 80000 подписчикара. каналҳои 500 подписчика 3500 рублей. канали 1000 подписчика 6500 рублей. канали 2000 подписчика 8500 рублей. канали 4000 подписчика 16000 рублей. баъд ҳастаи каналҳои баланд бародаро. 10000 подписчика монетизация пин-код ҳамаш қоидавӣ кардагиай. нархиш 40000 рублей. агар шумо дамхали каналҳо дар кор боша, ватсапи мо да занг бизанед, ҳатман шумо да пешниҳод мекунем. аввал мебинед, маъқул шид, мехаред. хонаводу сарбаланд бошед.